Tojikiston дар шаҳри ҳодисаи зери чархи трактор мондани хонандаи мактаб дар ноҳияи Зафаробод Зебни Пахтачинӣ гуфт, дар таркиби ҳодиса аломатҳои ҷиноят дида намешавад ва вобаста ба ин ҳодиса парванда боз нашудааст. Аз маркази матбуоти Вазорати корҳои дохила ва раёсати Вазорати корҳои дохила дар вилояти Суғд баъзе плюс гуфтанд, ки ҳодиса бо айби худи духтар сурат гирифтааст ва ӯ зимни давида савор шудан ба ядкаи трактор афтида ҷон додааст. ҳамчун ҳодисаи нохуш ба қайд гирифта шудааст. дар ин ҳодиса таркиби ҷиноят нест ва барои ҳамин парвандаи ҷиноятӣ боз намешавад, шарҳ доданд аз Вазорати корҳои дохила. дар ҳамин ҳол модари Меҳронаи Фурӯзон Гулсара Назирова даъво дорад, ки ҳодиса бо айби омӯзгорон ва соҳибони замин сар задааст ва бигзор нисбати гунаҳгорон чораи қонунӣ андешида шавад. бо гузашти беш аз як ҳафтаи ҳодиса касе аз мақомоти корҳои дохилӣ ё прокуратура ба санҷиши қазия наомаданд. рӯзи 20 сентябр ба мақомоти прокуратураи ноҳияи Зафаробод рафта ариза навештам. дар ариза нисбати омӯзгорон соҳибони замин хостам чораи қонунӣ андешида шавад ва ҷазо гиранд. ман ин духтарамро 15 сол бо чӣ азобу машаққат бепадар калон кардам. азобҳоямро ҳама медонанд. ҳоло ягон кас ҳодисаро аз мо омада напурсид, ки чӣ шуду чӣ монд. шикоят кард Назирова. Гулсара мегӯяд талош мекунад омилони аслии ҳодиса ҷазои сазовор гиранд. ман то охир меравам, ба прокуратураи вилояти Суғдам ариза менависам, то ҳодиса таҳқиқу гунаҳгорон ҷазо бинанд, мегӯяд модари Меҳрона. ёдовар мешавем, ки бегоҳии 14 сентябр Меҳронаи Фурӯзон, хонандаи синфи нӯи мактаби рақами 2 ноҳияи Зафаробод, дар майдони пахтаи хоҷагии ёрирасони мақомоти милитсия дар ин ноҳия зери чархи трактор монда ҷон бохт. он замон мақомоти корҳои дохилии вилояти Суғд гуфта буданд, ки аз ин ҳодиса хабар надоранд ва чунин ҳодиса дар мақомоти онҳо сабт нашудааст. мудири маорифи ноҳияи Зафаробод Дилафрӯз Ниёзқулова аз шарҳи ҳодиса худдорӣ карда кӯтоҳ гуфта буд, ки ин хонандагон бо хоҳиши худашон баъди дарс ба хоҷагӣ барои ёрдами Пахтачинӣ рафтанд.